ман муовини аввали сардори шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе подполковники милитсия Сафарализода Сайвалӣ ба диққати шаҳрвандон расонида мешавад, ки бо мақсади дастрасӣ ва осон намудани расмиёти маъмурӣ бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон портали ягонаи хизматрасонии давлатӣ е-хизмат TG мавриди истифода қарор дода шуда, хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли электронӣ пешниҳод мегарданд. дар ин замина хизматрасонӣ иҷозат барои истифодаи воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳ хира минбаъд тавассути портали е-хизмат ба роҳ монда шуда, шаҳрвандон метавонанд хизматрасонии мазкурро дар шакли электронӣ дастрас намоянд. ҳангоми боздоштани воситаи нақлиёт аз ҷониби намояндагони бозрасии давлатии автомобилӣ ва санҷиши ҳолати доштан ё надоштани иҷозатномаи мазкур, ҳуҷҷат дар шакли электронӣ ки бо QR рамз тасдиқ шудааст пешниҳод намоянд. шумо метавонед иҷозатномаи сиёҳшишаро тавассути телефони мобилӣ дастрас намоед.